ҳарчанд Мурод Садрдинови 52 сола маълумоти олӣ дорад, вале маҷбур аст барои 50-70 сомонӣ дар як рӯз мардикорӣ кунад. ба маҳалли мардикорбозор дар назди бозори Султони Кабир соати 6 субҳ меояд ва то шоми дер интизори корфармо мешавад. ман ама ҷо кор қабул кунад, ман девона шудам инҷо омада худама дар мардикорбозӣ сиёҳ мекунам, барои ки маълумот рӯи жеда дорум. ҳамарӯза садҳо мард водор мешаванд нерӯи корияшонро дар чунин мардикорбозорҳои шаҳр ба корфармоён пешниҳод кунанд. онҳо розӣ ҳастанд кори душвортаринеро иҷро кунанд, муҳим оилаашон сер бошанд. ҳоло теъдоди корҷиён дар мардикорбозорҳо афзоиш ёфтааст, зеро бисёриҳо натавонистанд ба муҳоҷирати корӣ ба кишварҳои дигар сафар кунанд. сабаби ин амр баста шудани марзҳо ва муваққатан аз фаъолият боз мондани фурудгоҳи байналмилалии Душанбе аст. чунин маҳдудиятҳоро мақомот ба хотири пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 дар кишвар рӯйдаст гирифтаанд. бачаҳое ҳастанд ки аз тараф бор мехостанд ки бираванд, ана билет гирифтанд, билетҳошона гардонда додан. мисол мекунам камода бояд як шароити хуб кунанд, ки мақсад як завода, як фабрика, як мероприятие дар кор кунем, ки мардум дар ҳаминҷа бекору бесарпаҳно нагарданд. дар вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон гуфтанд, нисбати афроди бекор ва муҳоҷирони меҳнатӣ дар пайи хуруҷи коронавирус бозгашта аз Русия бетараф нестанд ва талош доранд онҳоро дар дохили кишвар ба ҷои кор таъмин созанд. дар ин ниҳод аз ҳеҷ барномаи хосе барои таъмини корҷиён ба ҷойҳои муносиби корӣ ҳарф назаданд ва танҳо таъкид намуданд, ки дар ин самт ташкили чорабиниҳоро шурӯъ намудаанд. дар Тоҷикистон беш аз 20 мардикорбозор амал мекунад, аммо ҳеҷ ниҳоде то ба ҳол теъдоди мардикоронро ба таври дақиқ ҳисоб накардааст.